салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос ширин дар ютуб ва хабари муҳим дорам. Метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва ба дигарон ҳатман падилитса кунед, то ки дигарон донанду фаҳманд. ва ман айни ҳол мегузарам ба саволҳо. Масалан, савол шуд ба ман аз тарафи Бобохонова Замира ки яъне нафароне ки бо переселени шаҳрванди Русия шаванд, оё метавонанд ду шаҳрвандӣ дошта бошанд, яъне двойное гражданство? Албатта метавонанд. Байни ду давлат шартномаи байнидавлатӣ аст. айни ҳол шартнома бекор нашудааст. метавонед видеои пештара манро бинед, дар бораи ин ҳаст ва пурратар мефаҳмед. ғайри ин гуфтаниам ки Нигора аз Танакулова савол доданд ки яъне ки нафароне ки переселени қатъӣ агар шомил шаванд, онҳоро переселени ҳуҷҷат тиян, шаҳодатномаи переселени онҳо РВП дарав мегиранд дар ҳамон ҷое ки ҳуҷҷат супориданд. На, вақте шумо ҳуҷҷатро дар давлати худ супоридед, ба шумо иҷоза додан, шаҳодатномаи переселени додан, шумо ба ҳамон ҷое ки переселен шуда меравед, ба ҳамон ҷо рафта дар ҳамон ҷо РВП мегиред, баъд гражданство мегиред. агар дар Русия бошеду РВП дошта бошеду баъд переселени қатъӣ ҳуҷҷат супоред, ҳамон ҷоям дар ҳамон ҷое ки ҳуҷҷат супоред, ҳамон ҷо рафта масалан ҳуҷҷатҳои худро давом медиҳед. ғайри нафаре ки боз ҳамин Нигора аз Танакулова савол додааст ки агар мешавад ки мо переселени ҳама аҳли оила гузарем, аммо мақсад ки шавҳарам рафта дар Русия, баъд мо равем, яъне мумкин шароит набошад. бисёр ба монанди шумо саволҳо шуданд. зиёд инсонҳо шароит надоранд, аммо мешавад. ҳамон нафаре ки аввал ҳуҷҷат супоридааст ва аҳли оиларо бо худ ҳуҷҷат супоридааст, ӯ метавонад омада дар Русия РВП гирад, гражданство гирад, ҷои зистро таъмин кунад, иҷора гирад, ҷои кори худро ёбад. баъд дигарон метавонанд ки рафта бо ӯ зиндагонӣ кунанд, ҳуҷҷатгузорӣ кунанд. албатта мешавад. инро қонун запретит накардааст, аммо муҳлат аст. агар муҳлат гузарад, шумо ҳуҷҷат карда дигар наметавонед. ғайри ин Диёра Умарова ки ӯ худ номаш чунин навишта шудааст, аммо мард аст, падар аст, мехоҳад аз рӯи фарзанд шаҳрванди Русия гирад. ӯ навиштааст ки аз рӯи фарзанду шаҳрвандӣ, масалан ман имконият дорам ки ду шаҳрвандӣ шавам, яъне шаҳрванди ду давлат, Тоҷикистони Русия. албатта метавонед. ду шаҳрвандӣ гуфтам, такрор кардам ки айни ҳол яъне бекор нашудааст шартномаи байни ду давлат. метавонед ки ду шаҳрвандӣ боше, шаҳрванди давлати худ ва шаҳрванди давлати Русия. ғайри ин ҳуҷҷатҳо супоридан аз 18 сола боло ҳама дар Русия омада месупоранд. фақат то 18 сола метавонад ки дар худи давлати худ ба сафорати Русия ё консулгарӣ муроҷиат карда ҳуҷҷатгузорӣ кунад. Ахтам гуфтанӣ савол додааст ки патент, яъне пули патентро як рӯз пас супоридам, чӣ мешавад? шумо ба куҷое ки ҳуҷҷат додед, патент кардед, ба ҳамон ҷо муроҷиат кунед ва ҳал кунед. қонуни наве ки ман ба шумо гуфтанӣ будам 13 январи 2022 сол Валентина Казакова Львовна, ки шумо медонед сардори управлени муҳоҷират аст дар МВД Русия, баромад карда гуфтанд ки 40 нафаре ки охири он вақт конфликт карданд, ҷанҷол карданд, онҳо запрет мешаванд, депорт мешаванд ва шуда истодаанд ва нисбати баъзи онҳо парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 213 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия, яъне хулиганство, нисбати онҳо дела карданд. ҳаминро бояд донед ки агар касе дар ҳамин конфликт иштирок карда бошад, ман ҳамин хабари муҳимро ба шумо мерасонам. ғайри ин 2 январ укази 364 умуман амал намекунад. шумо аз ин указ бохабар ҳастед, дар видеоҳои пештараи ман ҳаст. ин указро бинеду фаҳмед ки чӣ аст. ва ғайри ин нафароне ки патент карданед, шартномаи меҳнатии худро муддати 3 рӯз рафта пешниҳод кунед ки то ки дар ҷое ки патент мекунед донанд ки шумо шартнома доред. вагарна ҳамаи ҳуҷҷатҳои шумо масалан проблема мешавад ва метавонанд ки шуморо запрет ё депорт кунанд. ғайри ин гуфтаниам ки боз чанд моҳ пеш гуфтам ки ба нафароне ки умуман ҳуҷҷат надоранд дар Русия, умуман ягон ҳуҷҷат надоранд, удастоварени шаҳодатномаи муваққатӣ метиҳанд ки бо вай метавонад кор кунад, зиндагӣ кунад, табобат кунад, яъне ки ба монанди паспорт аст, аммо вай шаҳодатнома аст. ана ҳамон гуфтае ки ман чанд моҳ пеш видео карда пешниҳод кардам. имрӯз аз моҳи август сар карда ба ҳамаи чунин нафарон ҳамин хел шаҳодатнома дода истодам. ҳатто дар радиои Озодӣ гӯш кардам ки ба шаҳрванди Тоҷикистон низ ҳамин хел шаҳодатнома додам. онро паспорт гуфтанд, аммо ӯ шаҳодатнома аст, на паспорт. ғайри ин як сиёсатмадори рус Антон Светков, як сиёсатмадор пештар ки ҳамин сардори кумитаи тафтишотии Русия Александр Бастрикин ҳам ин пешниҳодро яъне карда буд ки оиди муҳоҷирон, яъне хориҷоне ки дар Русия ҳастанд, браслети электронӣ пӯшонида шаванд. ихтиёран агар пӯшанд, аз регистратсия озод мешаванд, чунки онҳо будубоши онҳо автоматически маълум мешавад ки дар куҷо зиндагонӣ ва кор карда истоданд ва сафи ҷиноятҳо кам мешавад. гуфта ин сиёсатмадор Антон Светков ба наздикӣ ин фикрро низ, ин пешниҳодро низ ба хотир овард ва
таҳти муҳокима қарор дорад. мумкин ки ҳамин агар дар амал дар ҳақиқат қонуна шавад. агар чунин шавад, ихтиёран муҳоҷирон хориҷиён метавонанд ки масалан хоҳанд агар ҳамин браслети электрониро мепӯшанд ва аз регистратсия озод карда мешаванд, аз регистратсия буду бош. айни ҳол ин таҳти муҳокима қарор дорад. ва дар амони худованд бошед. саволҳо бошад дар поёни видео марҳамат нависед.